Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастен. Ва дӯстони азиз, мо дар навори имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Барашон пешкаш мекунем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Курси рубл дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама кардан дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз лайкҳоро бизанед, подписия кунед, навори беҳтарин иштага. Иншоалло ки ана дастгиро моро фаромӯш накунед, дастгиришон пешаи мост. ана чӣ хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментария нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашон мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешаи мост. Лайкҳоро бизанед, подписияда фаромӯш накунед. Мегузарем ба видеои имрӯза. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланд бошед. хушомадед ба канали мо Арзон TJK. Якумин эълони мо дӯстон дар навори имрӯза замини фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафҳои Ҷалҷид гуфтага, яъне ки Суфиён 3. 6 сотиқ заминаи об аз таги замин баровардагӣ ҳастаи ҳуҷҷатҳои замин ҳамаш 100% ҳастанд, яъне ки фундаменти хона рехтагӣ тайёраҳай. нархи замина 65 000 сомонӣ шумеган. муомилаи хуб дорад. рақамҳои ватсапаш 006 06 58 17 қади. дӯстони азиз, ватсап дорад, тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълонамон хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои политехникум қарор дорад. як хонага квартира дар яъне ки дар дуюм этаж ҳастай, доми 3 этажаҳай. обу свет дорад гуфтага, як хонага 30 квадратни метрай дар дуюм этаж, нарша 295 000 сомонӣ мегӯяд. муомилаи хуб дорад гуфтагиай. рақамҳо барои тамос 38 22 24 80 қади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. замини фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг, деҳаи Гулзар. замин гуфтагие ки 12 сотиқ замин ҳастаи срочно фурӯхта мешавад, яъне ки дар даруни қишлоқай. нарша 110 000 сомонӣ мегӯяд. обу свет ҳастай. боз иншоалло ки аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. арзони хуб мекунад. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 981 49 49 29 қади метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстон, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, замин ё ки ягон хона, мошин, замин, хулоса любой чиз доред, ҳатман дар ватсаби мо роя кунед, реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. рақамҳои ватсаби 911 32 43 44. сураташа қатъи маълумотои пурраш роя кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. дӯстон, нагуфта намонад ки ин канали Арзон TJK фақат танҳо барои хариду фурӯши мошинҳо, хонаҳо, заминҳо мебошад, яъне ки аз нарху навҳои хонаҳо шумо бохабар мешавед. ҳатман подписия кунед ва лайкҳоро фаромӯш накунед. зиндаву сарбаланд бошед. дӯстони азиз, чорумин эълонамон квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои Зарафшонда мебошад. духонага квартира 48 квадратни метрай. обу свет гуфтагие ки дорад, яъне ки хона тайёра барои зиндагӣ кардан. масоҳаташ 48 квадратни метр. ина марҳамат свет ҳам дорад. нархи хонара 410 000 сомонӣ мегӯяд. муомилаи хуб дорад гуфтага, яъне ки савдо дар назди ҳамин квартира. илтимос беҳуда занг назанед. рақамҳои ватсапаш, рақамҳои дастиш 24 соат кор мекунад. метавонед марҳамат дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, панҷумин эълонамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Ҳасанобода қарор дорад. хона ремонтҳои беҳтарин, ошхона, аловхона, ҳоҷатхона, хулоса баня, кухни, ҳамаи чиз дорад.
гирду атрофаш маҳкам 3 дар хона ва дар 6 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи хонара 330 000 сомониш мегӯяд. гуфтагия ки яъне ки биё хона бибин аз пеш иншоалло ки боз савдои хуб мекунем. рақамҳо барои тамос 409 99 99 98 кади муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқашон аз худашон дастрас кунед. зиндаву сарбаланд бошед. дӯстони азиз, боз эълони навбатиамон дар ноҳияи рӯдакӣ ҳастад, яъне ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи доварда қарор дорад. дар хона ҳастай, гирду атрофаш маҳкам дарвозаи нав часпондагӣ дар 7 сотиқ замин ҷойгир шудааст. яъне ки хонаи рақами 107 фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ. дарахтҳо мевадиҳандаам дорад. рақамҳо барои тамос 783 72 83 83 кади метавонед дӯстон ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. дӯстони азиз, ин охирин эълони мо ҳастад дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри бохтар, пешина, қурғонтепа, яъне ки дар ноҳияи кушони ёна қарор дорад. ҷамоати бустон қалъа 3 дар хона ҳастад. 2.7 сотиқ заминаи хонаш оби свет ҳастай. ҳоҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. кадаги ҳастай. нарша 370 000 сомониш мегӯяд. муомилаи хуб дорад. гуфтагия рақамҳо барои тамос 988 05 95 43. ватсап дастӣ ҳамаш кор мекунад. метавонед дӯстон муроҷиат